аъзоёни муташаккили ҷиноятӣ дастгиршуда маҳсулотро ба ҷумҳурии Тоҷикистон аз Эрон ё Туркия ворид намуда, онро тавассути аз шахсони миёнарав бо истифода аз ширкатҳои тиҷоратӣ ба мисли ҷамъиятҳои дорои маслиҳати маҳдуди Абдулло Барот, Баҳори Орзу, Нақин Корпорэйшн ва Олиҳа 91 аз қайди гумрукӣ мегузаронанд ва ному насаби худро бо мақсади мавриди назари мақомоти ҳифзи ҳуқуқ қарор нагирифтан, дар ягон ҳуҷҷат дарҷ намекарданд. дар рафти таҳқиқи парванда маълум гардид ки аксарияти ин ашхоси бо ҷурми маблағгузории терроризм боздоштшуда бо хадамоти махсус алоқамандӣ доранд. дар маҷмӯъ маблағе ки аз ҷониби хадамоти махсус ба ташкилоти террористии экстремистии собиқ ҳизби наҳзати исломӣ ҷиҳати густариш ва паҳн намудани зуҳуроти терроризму экстремизм дар Тоҷикистон дар давоми як соли охир ҷудо шудааст, $64201 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баробар ба $661,270 сомонӣ, €200 баробар ба $2470 сомонӣ, 81,000 рубли русӣ баробар ба $11907 сомонӣ ва $4,572,542 сомониро ташкил медиҳад. аз ҷумла маблағгузорӣ ба аъзоёни ташкилоти террористии экстремистии собиқ ҳизби наҳзати исломӣ $42700 сомонӣ, $64201 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, €200 ва 81,000 рубли русӣ, воситаҳои пулии мусодирашуда $199,670 сомонӣ ва $1131 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, ҳабси молу маҳсулот $680,150 сомонӣ, қошоқи молу маҳсулот $2,166,260 сомонӣ, маблағи зарари аз ҳисоби рӯйпӯшкунии андоз ва боҷи гумрукӣ муайяншуда $12,251,250 сомонӣ, андоз $11,251,247 сомонӣ ва боҷи гумрукӣ $1,003,000 сомонӣ. барқарор намудани маблағҳо $1,555,618 сомонӣ, қарзҳои андози пешинаи ширкатҳо $7,555,500 сомонӣ.